салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад филм ва саргузашти воқеӣ. аз шумо чизе намехоҳем. Агар чунин наворҳои ҷолиби воқеӣ ба шумо писанд бошад ва мехоҳед чунин наворҳо зиёд шаваду кӯмаке ба мо карда бошед, пас лайки наворро дареғ надошта дар комментария аз 1 то 10 баҳо монда ҳама якҷоя меравем ба тамошои филм. ба ҳамаи шумо тамошои хубу барҳаворо таманно дорам. филм дар асоси саргузашти воқеӣ бо иштироки синамогарони турку кореоӣ ба навор гирифта шуда соли 2017 ба намоиш гузошта шуд. соли 1950, 5 сол баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ, сокинони деҳаи хурде ба корҳои ҳамарӯзаи худ машғул буданд. зани кореоие духтарчаи худро садо мекард. падараш барои духтарак дучархаеро сохтааст ва ӯро ба дучархаронӣ даъват мекунад. дар ин лаҳза ногаҳон тирпаронӣ шурӯъ мешавад. падараш ба онҳо мегӯяд гурехта ҷои амне пинҳон шавед. онҳо мегурезанд. модар ба духтарак мегӯяд ҳамин ҷо ист, қавл деҳ, хомӯш истода ҷое намеравӣ. ӯро танҳо монда меравад. искандарун, туркия, соли 1950 марди бесаброна рафиқи худро садо карда истодааст. кайҳо бояд мебаромаданд, лек сулаймон то ҳол аз хона набаромадааст. худашро ба тартиб дароварда ба сагҳои дайду хӯрок медиҳад. галстуки алӣ хуб нест, худаш наметавонад, бояд сулаймон ӯро ба тартиб дарорад. онҳо афсарони низомӣ мебошанд, бояд ба қароргоҳи низомӣ раванд. дар роҳ дигар ҳамхизматон ба онҳо ҳамроҳ мешаванд. ба назди мағозае рафта истоданд. савдогар барои алӣ расми таблиғотии Мерлин Монро сарояндаро омода кардааст. алӣ ин духтарро аз ҳама духтарони зебо дар ҷаҳон мепиндорад. ҳолон ки ҳар саҳар духтарони зебое аз роҳи онҳо баромада ҳамсафари зиндагии худро меҷӯянд. яке онҳо Нуран бояд бо Сулаймон оиладор шавад. дугонааш ба ӯ мегӯяд ки қарор аст афсарони турк ба кореои ҷанубӣ ба ҷанг раванд. лек Нуран ба ин бовар надошт. мегуфт Сулаймон таъмиргар аст, на тирпарон. вақте ки ба қароргоҳ расиданд, ба онҳо фармон доданд ки бояд ба куриё раванд. шаб онҳо сафари низомии худро ҷашн мегирифтанд. дертар Сулаймон барои вохӯрӣ ба назди Нуран меравад. духтар хавотир буд. фикр мекард Сулаймон ӯро фаромӯш мекунад. ӯ ятим ба воя расида буд ва Сулаймон ягона умеди ӯ барои зиндагӣ буд. сулаймон ба ӯ қавл медиҳад ки бармегардад. мегӯяд нафарони зиёде ба умеди наҷот мунтазири мо ҳастанд. ба оилаи Сулаймон телеграмме меояд ки духтари ҳамсояашон онро мехонад. Нимет, духтар Сулаймонро дӯст медошт. барои ин бисёри вақт дар хонаи онҳо буд. сулаймон хабар дода буд ки қариб ба куриё расиданд ва муҳаббати худро барои Нуран иброз карда буд. лек нома на ба ҷои лозима расид. акнун Нимет ҳам фикр мекунад ки Сулаймон ӯро дӯст медоштааст. ба сарбозон силоҳҳоро тақсим карда онҳоро вазифадор мекарданд. лейтенант Масъуд филми зиндагӣ дар куриёро барои онҳо тарҷума карда фаҳмонда истодааст ки ҷанг чӣ хел сар задааст. вақте ки лейтенант аз мурчаҳо шикоят мекард, бо Сулаймон шинос шуд. ба Сулаймон фармон дод ки мурчаҳоро заҳр дода нобуд кунад. Сулаймон аз ин кор даст кашида ба ҷои заҳр ба мурчаҳо шакар медиҳад. лейтенант дар ҳайрат буд. ба ҷанг нафаре омадааст ки ҳатто мурчаҳоро ҳам кушта наметавонад. низомиён ба соҳили Бусон расида, сокинони маҳаллӣ бо хурсандӣ онҳоро пешвоз мегирифтанд. ҳангоми рафтан то ба қароргоҳ, онҳо деҳаҳои оташзада ва сокинони ҳалокшударо мебинанд. алӣ худашро дошта наметавонист.
мегуфт ин минтақаро ба чӣ ҳолат расонидаанд. бо расидан ба қароргоҳ фаҳмиданд ки ҷанг ба охир расидааст ва баъди 2 моҳ онҳо ба хона бармегарданд. ногаҳон таркиш ва бомбаборон оғоз мешавад. ба лейтенант лозим буд ки зудтар ба штаб расанд. ӯ дӯстонашро бо худ гирифт. онҳо дар кори худ профессионал буданд. сулаймон таъмиргар, лейтенант тарҷумон ва али снайперист буд. нуран дар рӯзнома хабари ба охир расидани ҷангро дида хурсандӣ мекард. онҳо мегуфтанд низомиён ба зудӣ бармегарданд. мошини низомиён шабона роҳ мерафт. ногаҳон ба доме гирифтор мешаванд. мошинро метарконанд. хушбахтона онҳо аз мошин парида худро наҷот доданд. али ҳуҷумкунандаҳоро мепаронад. лейтенант фармон медиҳад ки ба даруни ҷангал меравем. онҳо ба миқдори зиёди ҳалокшудагон рӯбарӯ мешаванд. ногаҳон сулаймон садои аҷиберо мешунавад. барои ҷустуҷӯ рафта мехоҳад фаҳмад чӣ бошад. сулаймон духтарчаи кӯриёиеро пайдо мекунад ки падару модарашро куштаанд ва ӯ дар болои ҷасади модараш гирья карда истодааст. духтарча хело ғамгин ва тарсида буд. худашро ба оғӯши сулаймон мепартояд ва сулаймон ӯро бо худ мегирад. онҳо ба қароргоҳ расида аз қумандон мепурсанд бо духтарча чӣ кунанд. лек қумандон мегӯяд дар ин вазъияте ки қарор дорем наметавонем наздикони духтаракро пайдо кунем. духтарак хомӯш буд. сулаймон ба хулосае омад ки ӯ худаш ба ӯ номеро мегузорад. онҳо номро ҷустуҷӯ мекарданд. сулаймон духтаракро нигариста номи ӯро айла мегузорад. маънояш моҳтоб. чаро ки сулаймон ӯро дар шаби моҳтоб пайдо кард. қумандон мегӯяд ҷанг идома дорад. аз ҷануби кӯриё чиниҳо ҳуҷум карда истодаанд. низомиён бояд ба минтақаи нави омодагӣ раванд. лек намедонанд айларо куҷо монанд. маҷбур мешаванд ӯро бо худ гиранд. ӯро ба мошини лейтенант мешинонанд ва али ба ӯ мегӯяд мошинро хуб нигоҳ кунад. лек духтарак аз дасти сулаймон дошта раҳояш намекард. сулаймон ӯро бо худ гирифта мошинро таъмир мекард ва айла ӯро тамошо мекард. таъмир тамом шуд. лек ногаҳон аз баландии тирпаронӣ шурӯъ мешавад. сулаймон аз фурсат истифода карда айларо ба зери мошин пинҳон мекунад. али ба дӯсташ мегуфт нақшаеро дарҳол фикр кун. сулаймон дар бочка бензинро гирифта бо норинҷак дар чархи мошин мустаҳкам карда ба самти душман мефиристад. али ба чарх тир холӣ карда норинҷак метаркад ва душман нобуд мешавад. садои таркишро дигарон шунавида барои кӯмак бояд зудтар худашонро ба ин ҷо расонанд. душман аз ҳар тараф ҳуҷум мекард. гурӯҳи сулаймон комилан муҳосира шуда буд.